93% додситонии кулли Тоҷикистон мегӯяд дар робита ба нақшаи эҳтимолии ҳамлаи террористӣ ба ҷашни Наврӯз дар шаҳри Ваҳдат 30 нафар бо шумули роҳбари тарҳ Абубакр Ҳикматов боздошт ва аз 8 то 20 сол зиндонӣ шуданд. ҳамчунин пайгарди 10 гумонбари дигар идома дорад. ин акти террористӣ ки дар шаҳри Ваҳдат буд, мехостанд дар шаҳри Ваҳдат содир шавад бо роҳи зарборуб кардани хӯрокҳо дар ҷашни Иди Наврӯз ва вобаста ба ин боз 10 нафар ҷинояткорони ба ҳаминҳо алоқаманд ҳозир дар ҷустуҷӯи расмӣ қарор доранд. Инҳо аз ҳамаш аз Ваҳдат нестанд, аз ҳамаи шаҳрноҳиҳои ҳудуди ҷумҳурӣ ҳастанд, аз шаҳри Хурдор, аз вилояти Сур, аз шаҳри Ваҳдат, аз Душанбе, аз ноҳияи Восе ва дигар. ба қавли Ҷумъаназар Сайдаҳмадзода, афроди боздоштшуда ба гурӯҳи террористии Давлати Исломии Хӯросон мансуб буданд. Назари худи маҳкумшудаҳо ва наздикону вакилони дифоъ маълум нест. соли гузашта хабари боздошти ин гурӯҳ дар Тоҷикистон пас аз ҳодисаи ҳамла ба Крокус расонаӣ шуда буд ки мақомот онро рад карданд. вале тобистони соли гузашта додситони кулли собиқи Тоҷикистон ҳодисаро тасдиқ кард ва аз боздошти бештар аз 20 нафар хабар дод. ҳабибуллоҳ Воҳидзода додситони кулли Тоҷикистон гуфт, дар соли 2024 ҷиноятҳои марбут ба ифротгароӣ ва терроризм зиёд шудааст. дар ҷумҳурӣ 1494 ҷиноятҳои хусусияти террористӣ экстремист дошта ба қайд гирифта шудааст ки нисбат ба соли қаблӣ 226 адад ва ё 17.8% зиёд мебошад. ба қавли додситони кул, соли гузашта дар Тоҷикистон дар маҷмӯъ бештар аз 22 000 ҷиноят содир шудааст ки дар қиёс ба як соли пеш наздики 1000 адад бештар будааст. аз рӯи маълумоти Вазорати корҳои дохилӣ дар соли гузашта 5 ҳодисаи террористӣ сабт шуда, 3 тои он сурат гирифта ва 2 ҳодиса пешгирӣ шудааст. санҷиши мустақилонаи ин маълумот номумкин аст.